Дӯстони азиз, аз ин рӯз дигар иҷа маҳкам. Тӯли 62 соле, ки дар иҷа буданд, ҳозир хонаи нав одам медроем бо дастгири анами шермардо. Ака, бисмилло. Бачаҳоро бар туҷа. Ина, шукронаи Алло, ана хел шермардо ҳастанд. Ина, омадагӣ. Биен, биен, бародарҷоно, биен, биен, ҳама каса биен, беҳтарин. Ана, бародарҷоно, э, машаалло, иҷа се дар хона боша. Аҳа, мон, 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 мехӯра. Ангура мегирам, ангура мегирам. Мон, мон, амҷода бишина, бихӯра яка. Биши. Биши, биши. Биши, бисмилло. Не, мата, не, мата. Мон, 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 ҳеч намекунам. Мон, ба маъқули дилаш бихӯра. Ҳамаи бародар ман дарк мекунам, мефаҳмам, иншалло, беҳтарина. Мон, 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 ҳеч. Не, не, ҳама медонад, бародарҷон, ки мақсади аз ҳисоби гишнаву ташна мондан нест. Вақте ки ақли инсон ки кор накунад, ҳама чи дар назараш. Агар, бародарҷоно, алҳамдулилло, нигоҳ кунед, ки як кулбаи зебо, як кулбаи хуб, як кулбаи озода, таашам кафел гирифтагиам барои тоза карданашон. Бародари азизам дар ҳамҷай қачон хизмат мекунам. Мо шукргузор аз аввал аз тинҷиву амони анам ватани азиз ҳастем, ки анам хел шермардо кор мекунанд. Дар ҳар куҷое ки бошанд, Худованд нигаҳбоншон бошад, дасти ини хел ниёзмандоро мегиранд. Ҷамоати Хуросон яке аз беҳтарин ҷамоатай деҳаи некманзар боша. Бо анами дарбари ҷамоат рост будан, анами шермардое ҳастанд имрӯз, ки омада дар бари акай мо рост истода дастгирӣ кардасанд. Аллоҳ баракати и дунёву дунёро насиб рӯзишон гардонад. Имрӯз барои як нафари муҳтоҷ, як нафари ниёзманд хонае кардан, иншоалло, мо боварӣ комил дорам, дар рӯзи саиди ҷумъа Аллоҳ барои ё дар ҷаннат маконе бунёд кардагиай, бо хоси Аллоҳи меҳрабон. Ва амаки бузургвор, чӣ гуфтане, ки тӯли 62 сол хай ёд надорем. Имрӯз нигоҳ кунед, ки як чизи орзу надоштен, ҳавас надоштен, ҳатто шояд мушкили зиндагӣ ва ҳамин чиз намерасид. Нигоҳ кунед, ки Худованд ба як воситаи дигар сабаб карда, ҳамин чиза барои шумо муҳайё кард, иншаалло. Ман аввало ай бародаро миннатдорам, ки дастгирии бародари моро карданд. Миннатдории худам ба ҳама аҳли гурӯҳ мерасонам, ки Худованд баракатшон битад, дасти кам аҳл набинанд, дар дили сарбаланд бошанд. Аллоҳу акбар. Аллоҳу акбар, саломат бошанд. Ай ҳамин рӯз дигар акаи мо дар ҳамҷай, Худованд баракат шуда, хонаҳои хубу зебо кардаган, як дар хонаи ҳамомон кардаган. Ина, бародарҷона, ҳамин хел ҳамроҳи бачаҳо мерем, ина мебинем, та ҳама кафел замонавӣ. Ина нигоҳ, бародарҷонои азиз, э, машаалло, нигоҳ кунед, ки ранги секси омадага, умывальник, туалет, ина термикас, баня, ба тамоми шаҳташ шароиташ кардага, ҷои хубу зебо. Ишам хонаи куния, ишам ина, машаалло, нигоҳ кунед, хизмати бениҳоят хубан ҳамин бародарҳои азиз кардаган. Аз ҳамашон мо миннатдорем. Ҳамин шикофа дар он парам кардан дар кор буд. Иш не, ҳаминҷа рағанаш кунам мисол, не, дар ҳамин хона усинги ҳам тари кардан дар кор бош. Хона. Не, барои шуштанаш не, муҳаммадҷон.